дастаи мунтахаби тоҷикистон таҳти роҳбарии мутахассиси хорватӣ Петер Сегерт омодагиҳоро барои бозии дӯстонае дар пеш истода бо тими миллии Русия шурӯъ кард. ҳайати мунтахаби тоҷикистон барои бозии дӯстона бо якачини Русия чунин аст: дарвозабонҳо Рустам Ятимов, Муҳриддин Ҳасанов, Шоҳрух Қирғизбоев; ҳимоятгарон Ваҳдат Ҳанонов, Зоир Ҷурабоев, Манучер Сафаров, Меҳрубон Каримов, Аҳтам Назаров, Сиёвуш Асроров, Алиҷон Караматуллозода, Далер Имомназаров; ним ҳимоятгарон Алишер Ҷалилов, Парвизҷон Умарбоев, Амирбек Ҷурабоев, Эҳсони Панҷшанбе, Алиҷони Айнӣ, Комрон Турсунов, Муродали Акназаров, Хусрав Тоиров, Салам Ашурмамадов, Муҳаммадҷон Раҳимов, Хуршед Абдуллоев, Азизбек Ҳаитов; ҳамлагарон Шаҳром Самиев, Рустам Соиров, Манучер Ҷалилов, Шервони Мабадчоев ва Нуриддин Ҳамроқулов. мо кӯшиш кардем ки як ҳайати мукаммалро ҷамъ оварем, чун дар кишвар бозиҳо ҷараён доштанд, барои мо хеле вақти кам монд. боз мушкилӣ дар он аст ки аксар бозигарони калидӣ дар хатти ҳимоя Зоир Ҷурабоев, Манучер Ҷалилов ва Амирбек Ҷурабоев, Парвиз Умарбоев ба тамринҳо сари вақт омода наметавонанд. танҳо 1 ё 2 рӯз пеш аз вохӯрӣ ҳамроҳ мешаванд, ки ин хеле кам аст. ба ҳар ҳол миннатдорам аз лигаҳои Тоҷикистон, ки ин бозигаронро дар ихтиёри ман мондаанд. лозим ба ёдоварист, ки ин дафъа Петер Сегерт якчанд бозигарони навро даъват кардааст. аз қабили Муродали Акназаров, Хусрав Тоиров ва Салам Ашурмамадов бори аввал ба тими миллӣ даъват шуданд, ки ҳамакнун барои онҳо фурсати хуби нишон додани маҳорат баҳри футболбози доимии даста шудан аст. Кто дебютирует, кто только начинает играть, будут отдаваться, им неважно, с кем играть, где играть, им самое главное играть за сборную своей страны, и поэтому будет непросто, но будем готовиться, я думаю, разберем их досконально, покажут сильные и слабые стороны, но это работа тренерского штаба, а так настраиваться будем как всегда, как и на игры чемпионата, за клуб, как и за сборную, на другие игры, все как всегда. вохӯрии рафиқонаи тимҳои миллии Тоҷикистону Русия 17 ноябр соати 20 дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе доир мешавад. тамринҳои рӯзи якум 1 соат давом карданд ва онҳо хислати барқароршавӣ доштанд. аксар легионерҳое ки ҳанӯз ба ҳайат напайвастаанд, дар наздиктарин фурсат ҳамроҳ мешаванд. мо аз ҷараёни дигар тамринҳо ҳатман ба шумо гузориш медиҳем. гузориши Парвина Ашурзода, Комрон Ҷалолов, махсус барои барномаи иттилоъоти хабар.